кумитаи байналмилалии олимпӣ ба хулосае омад, ки барои ҷалби бештари мухлисони ҷаҳон як қатор намудҳои нави варзишро ба барномаи бозиҳои олимпӣ ворид намояд. дар қатори онҳо санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ низ ҷой гирифт. давлати шоҳигарии баҳрайн мизбони сеюмин бозиҳои осиёии ҷавонон 2025 эълон гардид. дар ин чорабинии муҳташам парчамбардорони тоҷикистон аз рӯи 12 нави варзиш кишварамонро бо ифтихор намояндагӣ карданд. хусусан тими таҷмав, ки бори нахуст дар чунин сатҳ ширкат меварзид, бо ҷасорату рӯҳи баланди варзишӣ ҳунари шоиста нишон дод. дар рӯзи аввал аксари варзишгарони мо рақибонро пеш аз муҳлат ё бо қарори якдилонаи доварон шикаст доданд. ин оғоз нишон дод, ки тоҷикистон қодир аст натиҷаҳои таърихӣ ба даст оварад. خیلی شما می‌بینید نتیجه‌های دسته منتخب تاجیکستان اوید با مبارزه‌های آمیخته غیرکسبی با فکر شخصی من یکم روز نظر است، زیرا خریب که همه ورزشگران غالب برآمدند و با قسمت نیم نهایی یعنی پولوفینال برآمدند و ما امیدواریم که پگاه نیز مبارزه‌های سخت در نظر است و ما امید داریم که دسته منتخب ما با سری بلند برآمد کرده با فینال برآمده جای اول رو اشغال میکنن. من فکر میکنم برای تمام ورزش تاجیکستان امروز روز تاریخی است، زیرا الکی ما میتوانیم گفت که زیاده از 8 مدال ما در خزینه دسته منتخب داریم. гуфтаҳои роҳбари федератсияи таҷмав Даврон Ҷураев дар рӯзи дуюм амалӣ гардиданд. дастаи мо ба гирифтани 7 медали нуқра қаноат кард, ҳарчанд имкони воқеии гирифтани тилло низ вуҷуд дошт. яке аз рақобатҳои баҳсталаб набард миёни варзишгари мо ва намояндаи ҷумҳурии Эрон буд. гурдофариди тоҷик тӯли 3 раунд маҳорати баланд нишон дод, вале мутаассифона довар дасти рақибро боло кард. аз Марҳабо Бобоева интизори медали тилло доштем, аммо чун маълум аст, дар майдон қарори довар нақши калон мебозад, на ин ки хоҳиши мо. мо албатта набарди дигар қаҳрамони худ Меҳрона Қаландарбековаро низ фаромӯш нахоҳем кард. ӯ то ин дидор ҳамаи рақибонашро пеш аз муҳлат шикаст дод, аммо рақобати навбатиаш бо намояндаи Эрон пур аз саволҳои беҷавоб монд. чунин ба назар мерасид, ки довари марказ Юфен Оои аз Сингапур мухлиси варзишгари эронӣ бошад. ҳатто пас аз зарбаи мамнӯъ аз ҷониби варзишгари Эрон довар ба он чашм пӯшид. мутахассисони тоҷик ин лаҳзаро аз наздик диданд ва эътирози мураббӣ Хуршед Темурӣ низ натиҷа надод. агар адолати доварӣ пурра риоя мешуд, имкон дошт мо соҳиби чорумин медали тилло гардем. пас аз гирифтани 7 медали биринҷӣ, умедҳо танҳо ба ду варзишгари мо Фазлиддин Халилзода ва Умедҷони Умар баста шуд. бояд зикр кард, ки рақобати финалии Умедҷони Умар суолҳои зиёдро ба миён овард. Илё Ваҳидӣ аз гурӯҳи дигар рақиби ӯ дар финал гардид. тӯли 3 раунд варзишгари мо бо зарбаҳои дақиқи дасту по ва партофтҳои зебо бартарии равшан нишон дод. бемуболиға Умедҷон як сару гардан аз рақибаш беҳтар менамуд, аммо дар поёни набард дасти варзишгари эронӣ боло бурда шуд. бо вуҷуди ин, дурбин аз довар фарқ дорад. камера ҳама чизро мебинад. ҳамаи зарбаҳои дақиқи варзишгари тоҷик пурра сабт шуданд ва пас аз баррасии наворҳо барои доварон дигар ҷои баҳона намонд. ниҳоят ҳақ барқарор шуд ва варзишгари мо дар рӯи педестал дар мақоми аввал баромад. ин аввалин медали тиллое буд, ки ба хазинаи варзишии Тоҷикистон аз сеюмин бозиҳои осиёӣ ворид шуд. медалҳоро роҳбари федератсияи таҷмав Даврон Ҷураев ба варзишгарон супорид. дуюмин маротиба парчами миллӣ зери суруди тақдирсози миллат боло рафт. ин дафъа ба номи варзишгари шуҷоъ Фазлиддин Халилов. дар финал дар вазни то 55 килограмм ӯ бо намояндаи Узбекистон Иброҳим Батиров рӯбарӯ шуд. доварон ду раундро пурра ба нафи варзишгари мо ҳисоб карданд. бо ин ғалаба Фазлиддин Халилов дуюмин нафаре гардид, ки нишони зарини сеюмин бозиҳои осиёиро ба номи худ сабт кард.
استمعنا للسلام الوطني لتاجكستان والميدالية الذهبية. ҳамин тавр тими тоҷикистон дар нави санъати муҳорибаҳои омехта бо гирифтани 2 медали тилло ва 7 медали биринҷӣ ифтихормандона ба ватан баргашт. тоҷикистон соат ба 4 шаб наздик мешуд. саҳни фурудгоҳи байналмилалии душанбе пур аз гармӣ ва ифтихор буд. мардум бо гул, шиёр ва овезаҳои дар даст барои истиқболи қаҳрамонон ҷамъ омада буданд. то баромадани варзишгарон чанд лаҳзаи дигар монда буд. ин фурсатро истифода бурдем то бо падару модарони қаҳрамонон, онҳое ки аз дилу ҷон фарзандонашонро дастгирӣ карданд, суҳбате дошта бошем. албатта ман худ варзишгар будам, орзу доштам ба ҳамин қулаи баланд бирасам. нарасидам, имрӯз фарзанди ман расид ба ҳамин қулаи баланд. ин як орзуи ман буд, орзуе ки солҳо ин машқи тамрин як рӯз нест, ду рӯз нест, як сол нест. албатта як варзишгар барои парчами Тоҷикистонро баланд бардоштан хеле заҳмат мекашад. 4 сол, 5 сол, 10 сол меҳнат мекунад ки то ки парчами Тоҷикистонро баланд бардораду суруди миллиро бихонад. пешвозгирии бачаам омадам, хеле хурсанд шудам аз баромадои бачаам. вақте ки ҳар боре ки вай дар ҳамин чиз баромад мекард, рақобати якум мужда баромад кард, дар ҳаяҷон будам, лекин ман боварӣ доштам ки бачаам ҳамин ғолиб мебияд. аз хурдӣ меҳронаям ҳамин ба мухлиси ҳамин варзиш буд. фақат ҳам тамошо кард, ҳам интернет кати, ҳама ҷо фақат ҳамин гӯштину, ҳамин теквандо, ман ҳамин ММА, ҳаминора ҳамаша тамошо кард. ин худаш вай интихоб кард. мо дастгирӣ кардем. ин хурсандии мо аст, хурсандие ҳаст ки фаромӯшнашаванда аст. тамоми хештабор ёру бародар, имрӯз раиси федератсия, тамоми коркунои самти варзиш имрӯз дар бари мо ҳастанд, ба парчами Тоҷикистон ба ин ҷо омаданд. дар дили шаб миннатдории худро баён мекунам. дар баробари мардум бояд духтаро, ҳамин ҷавононро бисёртар мегӯем ки ҳамин варзиш кати бояд ҳатман варзиш ба иштирок кунанд. фарқ надорад кадом намуди варзиш. зимни суҳбат бо модари Меҳрона фаҳмидем ки онҳо як хонаводаи пурра варзишӣ мебошанд. Меҳрона роҳи тағояшро интихоб кардааст, роҳи ҷасорат, интизом ва ифтихори тоҷикӣ. додарам ҳам худаш варзишгар, Шакар Маҳмад Мирмамадов. оилаамон умуман ҳамаш варзишгар. варзиш ба бисёр ами аҳлу оилаамон ҳамаш бисёр варзиш қати овура ҳастем ҳамамон. қаҳрамонии модари тоҷик ҳамин аст. ба ҳамаи он ноадолатиҳо чашм пӯшид ва танҳо бо оромӣ чунин гуфт. яъне азия ба ҷо гирифт, ана вай манба бисёр нағз буд. хай хурсанд шудам, ҷои аввал гирифт. ин дафъаам ҷои сеюм гирифт, хафа нестам, хурсанд ҳастам, чунки вай ҳоли ҷавон аст, мумкин дар оянда дар хатогиҳои худаш кор мекунад. вай варзишгар худаш медонад дар куҷо хатогӣ роҳ дод. дар оянда мумкин дигар такрор намекунад. албатта умедворам ки бо ҷои аввал мегирад. якум ҷо қати бо насиб мекунад дигар дафъи дигар мусобиқааш ба. садои сурнаи карнай баланд шуд. нишонаи он буд ки баъд аз чанд лаҳза қаҳрамонони мо рӯ ба рӯи дурбин меоянд. майдони фурудгоҳ пур аз шодӣ гардид. садои ханда, кафкӯбӣ ва оғӯши падару модарон субҳи воқеан босафое ба кишвар овард. масъулони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, ҳамчунин намояндагони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов қаҳрамононро бо самимият табрик гуфтанд. онҳо таъкид карданд ки Федератсияи Таҷмаф яке аз фаъолтарин созмонҳои варзишии кишвар аст ки дар аввалин иштироки худ миёни ҳамаи федератсияҳои ҷумҳурӣ шумораи зиёди медалҳоро ба хазинаи варзишии Тоҷикистон ворид кард. мо ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, яъне кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пирӯзиву дастовардҳои шуморо қадр мекунад ва барои мо албатта масъулини соҳа ва тамоми варзишгарону мураббиёни дигар боиси ифтихор аст ки шуморо бо як шукӯҳу шомати хоса истиқбол мегирем ва аз дастоварду пирӯзӣ ва хушҳоливу некромии шумо мо низ истиқбол мекунем. ва бори дигар ин медалҳое ки шумо ба хазинаи варзиши кишвар ворид намудед ва кишвари моро дар радабандии иштирокчиёни бозиҳои осиёӣ байни наврасон мавқеашро хеле боло бурдед,
мубораку фархунда бошад. дастмарди бисёр бебаҳо таърихӣ, дастмарди бисёр муваффақкунанд барои ҳайати наврасони тоҷикистон буд. ман низ аз номи худ, аз номи коллективи меҳнатӣ, аз номи кулли устодону омӯзгорони донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саид Муъмин Раҳимов медалҳои навбатӣ, дастмардҳои ҳамаи шуморо самимона табрик мегӯям, самимона шодбош мегӯям. теъдоди ҳамин гуна варзишгарон, ҳамин гуна медалҳо боз ҳам зиёд шаванд ва бо сари баланд, бо як зафармандӣ, бо як шодиву фараҳи беохир мо дар ҳамин фурудгоҳ шуморо самимона, сарбаландона, сарҷамона боз дар бозиҳои оянда пешвоз бигирем. ин медалҳо, ин муваффақиятҳо ва ин зафармандиҳо бори дигар ба ҳамаи шумо муҳтарам варзишгарон сидқан муборак бошад. мо аз 21 ноябр то 26 ноябр дар шоигарии Баҳрейн ки мусобиқаи сеюмин чемпионати Осиё баргузор гашт, дар аз намуди риштаи ММА баромад карда якумин медали тиллоро ба хазинаи Тоҷикистон ман гирифтам ва ман миннатдории худро ба Федератсияи Таҷмаф ва раиси Кумитаи Олимпӣ мерасонам. ман дар вазни 55 килограмм сазовори медали тилло гаштам ва миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба Кумитаи Олимпӣ, ба Федератсияи Таҷмаф мерасонам, ки моро ба ҳамин мусобиқа сафарманд карданд. ман роҳафтода нестам, ки ҷои сеюмро ишғол кардам, чунки муҳорибаҳои хуб нишон додам ва мехоҳам дар оянда боз ҳам хеле мусобиқаҳо иштирок кунам ва парчамбардори давлати азизи худ гардам. саҳми мураббиён дар омодагии ин варзишгарон воқеан назаррас аст. бо заҳмат, садоқат ва меҳри худ онҳо тавонистанд ҷавонони тоҷикро ба сатҳе расонанд, ки имрӯз парчами кишварро дар майдонҳои байналмилалӣ бо ифтихор баланд мебардоранд. мо нақша доштем, ки 5-6 медали тилло ба даст орем. аз сабабҳои гуногун натонистем 5-6 медал бирем, лекин бо 2 медал мо тавонистем дар радабандӣ дар байни варзишгарони санъати муҳорибаҳои омехта ҷои чорумро ишғол кунем. ин дастовардҳо ҷавоби шоиста ба дастгирӣ ва талошҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Таҷмаф мебошанд, онҳое ки ҳамеша пуштибони варзишгарон ва рушди соҳаи муҳорибаҳои омехта ҳастанд. ман миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба раиси Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи Тоҷикистон баён менамоям, зеро ки онҳо дар якҷоягӣ тавонистанд ин дастаи пурқувватро ба ин бозиҳо равон кунанд ва мо дар ин мусобиқа ширкат варзида дар соли оянда ки ин мусобиқа давом метиҳад байни Калонсолон дар Айчи Нагоя, Япония мешавад ва мо дар он ҷо омодагии хуб дида боз ҳам кӯшиш мекунем, ки дар таърихи варзиши тоҷик дароем. аввалан миннатдории худро ба муҳтарам пешвои миллат ҷаноби олӣ мерасонам ва раис шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва акай Даврон Ҷураев, раиси Федератсия, акай Хишмаҳмад, акай Бахтиёр, акай Хуршед, аз инҳо миннатдорам. ин як рӯзе ҳаст, ки рӯзи фаромӯшнашаванда ҳаст. миннатдории худро аз ҷумҳурии Тоҷикистон, аз пешвои миллат хеле миннатдорӣ мекунам ва раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ. миннатдории худ ма баён мекунам ба Даврон Ҷураев, бисёр дастгирӣ мекунад наврасонро, Бахтиёр Турсунов, умуман ҳамин кадом вай мураббиёне ки дар ҳамун зал ҳастанд, ба ҳама миннатдории худро мерасонанд. алишер Каримов ягона довари дараҷаи байналмилалӣ буд, ки Тоҷикистонро дар ин мусобиқа намояндагӣ кард. ӯ таҷрибаи ғанӣ аз чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд дорад ва назари ӯ дар бораи кори доварон чунин аст. доштани довари худ дар он ҷо бениҳоят як роли муҳимро бозӣ мекунад. довар албатта ки ба онҳо дар рафти муҳориба ва мусобиқаҳояшон ягон кӯмак ҳам карда наметавонад. довари миллии худашон онҷо танҳо довар метавонад як қоида ва қонуни хусусан ҳамин намуди варзишҳоро ба варзишгарон фаҳмонад, зеро ки қоидаҳои байналмилалӣ метавонанд ки ҳар сол иваз шаванд ва ин қоидаҳоро танҳо доварон медонанд. хусусан дар амма дар бозиҳои осиёӣ ки мо рафтем, қоидаҳо назар ба мусобиқаи дигараш боз иваз шуда буд ва хушбахтона мо тавонистем ки бо тими мунтахаб ва бо дастгирии федератсия як
маҷлиси бо варзишгарон бо мураббиён дар он ҷо ташкил кардем ва қоидаҳое ки ба мо дар курси такмили ихтисос фаҳмонданд ҳамаи онҳоро ба варзишгарон фаҳмондем. баъзе вақт мешавад ки варзишгар қувва ва бозӯи хуб дорад аз сабаби надонистани қонуни қоидаи ин намуди варзиш ё дигар намуди варзиш бошад метавонад аз ҷиҳати техникӣ мағлуб шавад. соли 2026 ҷопон мизбони чемпионати осиё миёни калонсолон хоҳад буд. бовар меравад ки дар ин мусобиқа ду довари дараҷаи байналмилалӣ аз тоҷикистон кишварро намояндагӣ хоҳанд кард. яке аз доварони дигари мо ки сертификати амаро дорад ин Олег Гришин мебошад ва умедворем ки дар соли 2026 на танҳо ман балки 2 ва 3 нафар доварони мо дар ин сатҳи баланд баромад мекунанд. моҳи ноябри ҳамин сол тими таҷмафро саҳифаи нави варзишӣ интизор аст. ҷумҳурии Лубнон мизбони чемпионати осиё хоҳад буд ва умед дорем ки парчамбардорони мо боз ҳам бо натиҷаҳои баланд бо медалҳои рангин ба ватан бармегарданд.